салом дӯстон, дирӯз пеш аз бозии байни Испаниол ва Барселона дар канори шаҳри Барселона ҳодисаи даҳшатноке рух дод. Як машине ки гуфта мешавад зан ронандааш буд ба миёни мухлисони ҷамъомада зад. ҳадди ақал 10 нафар ҷароҳат бардошт. Яке аз мухлисон зери чарх монда буд ва вақте ки мардум талош мекарданд ки мошинро нигоҳ доранд, боз он ба ҳаракат даромада буд ва дигаронро низ пахш намуд. То бозӣ оғоз наёфта дар кӯчаҳо як фазои ғайриоддии ноором ҳукмфармо буд. Дар чунин фазо Барселона ба майдон баромад то қаҳрамон шавад. ғалаба бар Эспаньол барояшон маънои қаҳрамонии пеш аз муҳлатро ду бозӣ пеш аз анҷоми мавсимро медод. Реал Мадрид бо ғалабаи худ бар Малёрка умедро барои қаҳрамонӣ зинда нигоҳ дошт, вале тақдири он дар дасти шогирдони Ханси Флик буд. мо бозиҳои Барселонаро ба таври мустақим ва ҳамроҳи мухлисон дар телеграм-канали худ тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ дароеду аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба пайванди дар зери навор буда даромада обуна шавед. дӯстон, имрӯз моро бозии ҷолиби дигар дар Премер-лига интизор аст. Челсии Лондон дар хонаи худ Манчестер Юнайтедро қабул мекунад ки дар зинаи 16-уми ҷадвал қарор дорад. Ман дар ин вохӯрӣ мизбононро фаворит мешуморам ва ба ғалабаи онҳо шартгузорӣ мекунам. Шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо 1-0 анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Barca то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозӣ аз лаҳзаҳои аввал бо бартарии Барселона оғоз шуд. Онҳо тӯбро зери назорат мегирифтанд, вале лаҳзаҳои хавфнокро маҳз мизбонон аввал сохтанд. Паудо метавонист ҳисобро боз кунад вақте ки 1-1 бо дарвозабон баромад, вале Шесни тӯбро наҷот дод. нилнориҳо бо шеваи худ идома медоданд. Наздики 80% идораи бозӣ фишори пайдарпай, аммо то поёни нимаи аввал ҳисоб бетағйир монд. Левандовски, Рафиня, Ямал ҳама кӯшиш мекарданд, вале Испаньол мудофиа мекард ва топ меовард. қисми дуюм низ бо ҳамон рӯҳия оғоз шуд. муосира ва фишори доимӣ. пас аз чанд ҳамлаи пайдарпай боз ҳам бидуни натиҷа Барселона талафотро ба қайд гирифт ва Араухо маҷбур шуд ки майдонро тарк кунад. Аммо қариб пас аз ҳамин ҳолат буд ки лаҳзаи ҳалкунанда фаро расид. Ламин Ямал ҷавони 17-сола бо ҳамроҳӣ бо Олмо паси деворча гузашт ва бо зарбаи қавӣ тӯбро ба гӯшаи дур фиристонид. голи зебо ва муҳим. пас аз он бозӣ каме оромтар шуд. Флик бозингарони хастаро иваз кард ва ба даста гуфт ки акнун бояд эҳтиёткорона бозӣ кунанд. Эспаньол бошад дигар наметавонист хатар эҷод кунад. Дар охири бозӣ Кабрера барои зарба задан ба Ямал бо дасти худ корти сурх гирифт ва дар лаҳзаҳои охирин бошад боз ҳам Ямал қаҳрамон шуд. ӯ паси зебо ба Фермин Лопес дод ки бетаъхир тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд. бо ҳамин ҳама чиз ҳаллу фасл гашт. мавсиме ки пур аз шубҳаҳо, мушкилиҳо, ҷароҳатҳо ва тағйиротҳо буд. мавсиме ки бо саволҳои зиёд шурӯъ шуд ва бо ҷоми навбатӣ дар дасти сармураббии нав Ханси Флик анҷом ёфт. ин танҳо як ғалаба набуд, ин як дарси калони бузургсолӣ ва масъулият буд. Барселона мисли як дастаи воқеӣ бозӣ кард, ором, боваринок, бидуни ҳарос. наврасон масъулиятро ба дӯш гирифтанд ва собиқадорон бо тамоми ҳастӣ меҷангиданд. Ламин Ямал кашфи бузурги мавсим шуд ва барои тӯпи тиллоӣ муддаӣ дониста мешавад. голи ӯ рамзи оғози як давраи нав дар таърихи клуб аст. гарчанде ки ин рӯз бо фоҷиа оғоз шуд, футбол нишон дод ки ҳатто дар лаҳзаҳои дарднок ҷилваи зебои ҳамешагӣ боқӣ мемонад. кор дар ин клуб афсонавӣ аст. мо оила барпо кардем. ин чизе аз ҳама муҳим аст ва ба ман дар расидан ба ҳадафҳо кӯмак кард. ман қаблан чунин чизе надоштам. дар ин ҷо ҳама ба якдигар ғамхорӣ мекунанд. ба мо равшан буд ки мо дар майдон ҷашн гирифта наметавонем. мо медонем ки 2 сол пеш чӣ рух дода буд. дар утоқи либосивазкунӣ ҷашнгирӣ хело хуб гузашт. пагоҳ мо аз он лаззат мебарем. гарчанде ки ман каме қафо истода тамошо мекунам ки бозингарон ва мухлисон ҷашн бигиранд. қаҳрамонӣ муборак дӯстон. пайгири мо бошед ва аз навгониҳои дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. то боздид.